Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ҳозир анамихе мо дар дукони рақами 96 будеда. Дар дукони рақами 196 қарор дорем. Тарафи пажарка, даҳум дарвоза, якум ряд. Марҳамат, биёед бинед беҳад либосои турки хушро вардаги ҳастанд. Киртои аҷоибот. Ина диде шифону гирбишину ҳамаям ино подклад доранд. Нархи ино донада 650 сомон. Бо касе мисол мегира арзон мешава. Ина қафушон пешон то размери 60 вая доранд. Ӯзбекистона агар гирем. Ина зардиш. Ина пуштошон катянам хе рангу борай. Санго ино намиғалтан заводскоян. Ина бине подкладошам, остиношам мхе подкладора ки мақсад натобад. Мах камаки хушро. Иҷада ина пояношон. Ина инора бине. Як либосу 650 сомони. Такрор мекунем, касе дита мегира бо арзон мешава. Ина иҷада бо дигар хелош ҳастай. Ҳамая мигирбишное ки ӯзи мебинед. Вайди. 650 сомаян. Ҳамаш бори наван. Ина. Фасоношон ҳар хелаяй. Инеш беҳад хушро. Рангаш. Ина кадомеш ки дар кор шава тамошобинони азиз, агар омада натонед, нависед, мо доставка хидмон дорем. Ина. Марҳамат. Беҳад хушро. ҳамаш бори нав. Новинкои беҳтарин. Ина остинои ира бине бо дигар хелай. Гармошка омадаги. Ям новинка. Ҳамаш подклад дора. Чи остиношон, чи хиди материал то поёна. Аз ҳамин сабаб метавонед бо дилпурӣ харидорӣ кунед. Ира бине. Чиқа хушручай. Гарчитни. Иҷа ҳам классика доранд бе ҳеҷ парпарак. ҳам бо анам хеле камакак парпардор доранд. Ина ин ҳамон душбо ҳаст. тамошобинони азиз, бор дигар такрор мекунам, мо дар бозори Корвон, тарафи пажарка, даҳум дарвоза, 196 контейнер қарор дорем ва ҳозир анами материал, ҳами киртора шумода нишон дода истодаем. Тамошобинони азиз, ана ин 4 ки мебинед, ино аз фирмаи Ламиражан. Тозаш аз фирма хидиш. Ино бозорда 1100 сомон, иҷада 900 сомон як либосаш. баъзе ами дуконои амин фурӯшам хеле либосои туркида нархи 1100 1200 мефурӯшанд. иҷада боша марҳамат бинед 900 сомонда метиям. ино аллакай ғавзтарак беҳтаринан. ина қафошона бубинед чиқа хушрӯад. аҷоибак. Як либосаш 900 сомони. Як либос гуфтистам, як ваяш. Одат кардам. Ями як кирташ. Фақат ки материал видео мекунем, аз ҳамин сабаб бисёр вақт либос мегӯем бахшиш. Ина тамошобино 650 сомони. ана инамун дошам ҳастай. ишфонура тоза турецки. Паплинотон 350. Ози паплиношонам нишон метем. Скидка рафтеста будай ай паплиношон. Ино ҳамаш 650 гирбишина. Ина. Хушро ина. Ана ҳозир бошад паплино 350 сомони кардаги нурам нишон метем. Ина. Хушро ин. Шоди нағз. ана ин паплино 350 сомон. Иноям Туркия на? То охира? ана ин паплино 500 сомони будиян, 350 шидай. Скидка.
اینش خیلی 650 سوم گیر بشینه سبز. خلاصه پپلین در کار باشد از آنهای پپلین رو بینه به حد خوش رو گیر بشینه. این 650 سومن گیر بشین. تماشاچیان عزیز انتخاب خیلی وسیعه. اگر امکانیتی اومدن داشته باشید بیایید همین دهم دروازه 196 کانتینر بینید. کسی که میخواد که ما دستافکا کنیم پس نویسید دستافکا داریم. رقمای ما در روی اکران هست. باقی سلامت باشید. خیر تا ویدیوهای آینده.